арзи салом, ҳаводорону алоқамандон ба варзишҳои размиро ба муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии теории олимпӣ дастаҳои мунтахаб хушомад мегӯям. дар ин толори бошкӯҳ садҳо паҳлавони номдори кишвар ҷамъ омада дар риштаи гӯштини самбо барои дарёфти ҷоизаи устоди варзиши иттиҳоди шӯравӣ аз намуди самбо ва ҷудо, устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди гӯштини миллӣ, мураббии хизматнишондодаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Саймаҳмуд Маҳмадрасулов ҳунарнамоӣ кунанд. дар расми ифтитоҳи мусобиқа кормандони баландмақоми сохторҳои давлатӣ ва паҳлавонони ҳамнасли Маҳмадрасулов суханронӣ карда аз хизматҳои шоистаи ӯ ва азамату қудрати варзиш баҳри ангезаи ватандӯстиву хештаншиносӣ ҳарф заданд. гуфта шуд, ки Маҳмадрасулов аз зумраи паҳлавонони шинохта ва яке аз саромадони гӯштини миллии тоҷикӣ буда, идеи аз нозукиҳои ин намуди варзишро марбути ҳунари волои ӯ донистан ба маврид аст. достонҳои паҳлавонии Маҳмадрасулов ва ҳамнаслони ӯ, ки дар доҳаи 70 ва 80 қарни гузашта вирди забонҳо буд, садҳо наврасу ҷавони кишварро дар рӯҳияи ватанхоҳӣ тарбият намуда, то кунун ҳисси далериву шуҷоат ва хештаншиносиро дар замири насли нави паҳлавонон низ бедор хоҳад кард. инак гузориши муфассалеро аз марҳилаи ниҳоии мусобиқаи самбочиёни кишвар, ки барои ҷоизаи Саймаҳмуд Маҳмадрасулов бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи самбои ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд, манзури шумо мегардонем. вазни 79 килограмми рақобатҳо, дӯстони азиз, он чеҳраҳое ки ба саҳнаи рақобат мебароянд, барои мо ошно ҳастанд. мо ҳунарнамоӣ Ёқубҷон Боқиёве, ки бо либосҳои кабуд ҳаст, дар баробари ҳарифаш Ҷаҳонафрӯз Сулаймонов тамошо мекунем ва бо адои эҳтиром гузаштан нисбат ба ҳамдигар ба рақобат мепардозанд. дар шинохти Боқиёв мо иттилоъ дорем. Ёқубҷон Боқиёв чандин маротиба дар мусобиқоти дохили ҷумҳуриявӣ тавониста ки унвони чемпиониро ба даст биёрад ё ба гирифтани зинаи аввал шарафёб шавад. он варзишгаре ки соли 1994 ба дунё омадааст ва инҷо аз Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагӣ мекунад. ва Сулаймонов Ҷаҳонафрӯз бошад, ӯ варзишгари 19 сола аст, аз дастаи Душанбе як намояндагӣ мекунад ва теъдоди иштирокчиён дар вазни то 71 килограмм нисбатан зиёдтар буд. ва баъд аз рақобатҳои муқаддамотӣ ба ҳамин ду чеҳрае ки феълан ҳунари онҳоро тамошо дорем, ба онҳо муяссар гардид ки то дар ин саҳнаи рақобатҳо миёни ҳам ҳунарнамоӣ кунанд ва дар мавриди гӯштани самбо баъзе аз нукот ё қоидаҳои он ҳам гуфта гузаштем. қариб ки ҳамин варзишҳои размии гӯштингирӣ ба ҳамдигар аз бисёр ҷиҳат
монандӣ ё шабоҳат доранд. аз лиҳози иҷрои фануни зарбаоӣ ё ҳамон усулҳои пойзанӣ ва дигар ҳаракоте ки ба дохили пои ҳариф дар бахши саропо иҷро мешаванд. ба суҳроб боқиёв бо сабаби оне ки тавонист ҳарифро аз пой дароварад як имтиёз дода мешавад. Ба ҳамин тартиб ӯ пешсаф аст дар ин рақобат. гӯштини самбо дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамон тавр ки гуфтем аз соли 1966 эҳтироф шуда буд ва ҳамчун намуди варзиш дар Федератсияи ҷаҳонӣ қабул шуд. Ба ҳайси Федератсияи байналмилалии гӯштини дӯстдорони самбо ё ҳамон фила шомил шудааст. ва соли 1973 дар шаҳри Теҳрон аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба самбо барпо шуда буд ва соли 1985 дар конгресс дар шаҳри Билбаои Испания ҳамчун Федератсияи байналмилалии дӯстдорони самбо ФИАС ё Федератсияи ҷаҳонии дӯстдорони самбо таъсис ёфт ва айни замон зиёда аз 85 кишвари дунё узви Федератсияи ҷаҳонии самбо мебошанд ва федератсияҳои қитъавӣ дар Амрико, Аврупо ва Осиё ташкил шуданд ва бидуни шаку тардид ҳам метавон гуфт ки яке аз варзишҳои бисёр маъруф ва номдор буд дар замони собиқ иттиҳоди шӯравӣ. ҳар сол аз ин намуди варзиш чемпионати ҷаҳон ва қитъавӣ миёни мардон ва занон мувофиқи сину сол бо унвони ҷоми ҷаҳон, чемпионати ҷаҳон байни донишҷӯён, чемпионати ҷаҳон байни кормандони политсия ва милитсия, байни собиқадорон ё устодон гузаронида мешавад. ва ҳамон тавр ки медонем ҳамин Саид Маҳмуд Маҳмадрасулов ки мо ба хотираи гиромидошти ин чеҳраи саршиноси варзиш ин мусобиқотро тамошо мекунем ё ин мусобиқоти анъанавӣ. ҷоизаи Саид Маҳмуд Маҳмадрасулов мебошад. ӯ тавониста ки иштирокчии ҷоми СССР аз гӯштини самбо дар шаҳри Тошканди Узбекистон бошад. соли 1970 ва барандаи медали тиллои чемпионати Осиёи миёна ва Қазоқистон дар шаҳри Ашқободи ҳамон Республикаи Советии Социалистии Туркманистон аз рӯи гӯштини тарзи озод буд ва чемпиони Спартакиадаи Республикаи Советии Социалистии Тоҷикистон аз намуди гӯштингирии гӯштини ҷудо буд. ва ёдовар мешавем ки довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини тарзи зудо самбо ва гӯштини миллӣ ба шумор меравад. чемпиони ҷаҳон оид ба самбо байни кормандони политсия ва милитсия дар шаҳри Каунаси Литва соли 1999 шудааст. Саид Маҳмуд Маҳмадрасулов ва ҳамчунин чемпиони ҷаҳон оид ба самбо байни давлатҳои хурди аҳолияшон то 10 миллион нафар дар шаҳри Валетаи Малта соли 1999. воқеан он поягузорони гӯштингирӣ ё паҳлавонӣ ки ҳунару истеъдоди паҳлавонони тоҷикро дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳонӣ муаррифӣ карданд ва шаъну шарафи Тоҷикистонро дар замоне ки ин варзиш ҷаҳонӣ буд шӯҳрати беандоза дошт ба ҷаҳониён муаррифӣ карданд. имрӯз барои гиромидошти онҳо мусобиқоти анъанавӣ баргузор мешавад ки воқеан ин барои сайқали маҳорати варзишгарон як заминаи бисёр мусоид аст. ҳамин тартиб дӯстони азиз дар вазни 71 килограмм Ёқубҷон Боқиёв барандаи нишони аввал шуд ва ҷаҳонафрӯз Сулаймонов бошад барандаи медали нуқра ва ду ҷои сеюмро бо ҳам диданд Исроил Одиназода ва ҳамчунин Мирзозода Ҳусейнов. наворҳои сӯз кардашударо мебинем дӯстони азиз ки дар ин рақобатҳо ҳамин як усули пойзанӣ барои Боқиёв имтиёз овард. маросими тақдими ҷоизаҳо аст дӯстони азиз. ёдовар мешавам ки тӯҳфаҳоро тақдим мекунад Саъди Маҳдиев, устоди варзиши ҷамоҳири шӯравӣ ва ҳамчунин Самариддин Ёқубов.
ҳамин тартиб хуштолеони вазни 71 килограммро бо ҳам тамошо кардем, ҳунару истеъдоди онҳоро ва феълан дар вазни 79 килограмм боз ҷуфти навбатӣ ба саҳнаи рақобат мепароянд. дӯстони азиз, ин варзишгароне ки ҳамакнун рӯёрӯи ҳам қарор доранд. ёдовар мешавем ки Муҳаммад Иқбол Тошев бо либосҳои сурх дар баробари ҳарифаш Туйчибек Шарипов бо либосҳои кабуд ҳаст. дар ҳамон лаҳзаи аввал иҷрои фан аз сӯи Тошев буд ва ӯ барандаи як имтиёз шуд. ба иҷрои усул ё ҳаракоти кор дар замин гузашт Муҳаммад Иқбол Тошев, вале муваффақиятомез набуд. ёдовар мешавем ки Тошев 19 сол дорад ва аз дастаи Душанбе 2 намояндагӣ мекунад ва ҳамчунин Шарипов Туйчибек бошад, ӯ 20 сол дорад ва ӯ низ аз дастаи Душанбе 2 ҳаст. инҳо ҳамтим ҳастанд, дар як тим тамрин мекунанд, шинохти хуб ҳам доранд нисбат ба ҳамдигар. аз ин лиҳоз дар баробари ҳамдигар иҷрои фан кардан барои ин ду паҳлавон якам мушкил ҳаст. дақиқаи дуюм низ дар ҳоли анҷом, дақиқаи дуюм ин қисмати миёнаш ба поён хоҳад расид, вале варзишгароне ки ҳамакнун ҳунару истеъдоди худро ба намоиш мегузоранд, як зидди ҳамла идораи ҳариф ба тахтапӯш метавонад дар сурати 20 сония 4 имтиёз, дар сурати 10 сония 2 имтиёз. вале Шарипов Туйчибек натавонист идора кунад Тошевро. Тошев ҳам дар бахши дифоъ аз усул ё ҳамон бандҳои ҳариф бисёр муваффақиятомез амал мекард. ва огоҳии аввал ба Тошев. Муҳаммад Иқбол дар сурати амалкарди хуб ё фаъол худро нишон надодан, дар сурати огоҳии дуюм як имтиёз ба Туйчибек Шарипов дода мешавад. ва воқеан ҳам масола ин мусобиқот ки баргузор мешавад бисёр дар як сатҳи хуби омодагӣ аз сӯи дастандаркорони федератсияи самбо ва ин мусобиқот ва ҳамчунин масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ барои баргузории ин мусобиқот корҳое ки анҷом медиҳанд бисёр мусоид ва мувофиқ ҳаст. мусобиқот бисёр ором ва бидуни тақаллуб баргузор мешавад. доварони дараҷаи байналмилалӣ ва дараҷаи ҷумҳуриявӣ низ ин мусобиқотро бисёр хуб қазоват мекунанд то ин ки ҳақ ба ҳақдор бирасад. варзишгаре ки шоиста ҳаст, ҳунару истеъдодаш ва оне ки нисбат ба ҳариф дар машғулиятҳои таълимӣ омӯзишӣ бештар заҳмат кашидааст ё сахт меҳнат кардааст, ӯ ғолиб хоҳад шуд. ва иҷрои фан аз сӯи Тошев Муҳаммад Иқбол ва ба ҳамин тартиб Туйчибек Шарипов рӯ ба боғ дорад то ин ҷои рақобат.
شکور محمد 1 دقیقه دیگر تا انجام وقت اساسی در رقابت ورزشگران دسته 79 کیلوگرم و همان با 2 امتیاز تاشوف محمد اقبال پیش صف است. امروز که رقابت های نهایی این مسابقات را با هم تماشا کردیم دوستان عزیز، در 4 وزن رقابت ها قریب که همان پرتاب جذابی سر شانه یا بالای شانه به همین ترتیب کم به چشم می رسید، ولی اینجا اگرچه مخلصان ادعا میکردند که امتیاز بود ولی هیچ امتیاز نداشت. داور مرکز خلاصه کرد با همراه داوران دیگر، ولی یک امتیاز با سبب فعال بودن به تویچیبک شریپوف دادند. ثانیه های پایانی وقت اساسی، نیم دقیقه کمتر تا انجام وقت معمولی رقابت باقی مانده است. 2-1 در همین رقابت دسته وزن 79 کیلوگرم پیش صفی همانو بر جانب تاشوف محمد اقبال هست. از لحاظ داشتن حرکات به مورد و سریعتر در همان لحظه اول نسبت به حریف برتر بود. ببینید به این شکل یک اجرای اصولی هم کمر و هم بالای شانه، ولی چیزی نبود. خورشید حکومتوف که از کنار به صفت داور این رقابت رو نظاره میکرد هیچ امتیازی هم نداد، خاموش بود. داور مرکز نیز همچنین. و ثانیه های پایانی وقت اساسی به همین ترتیب با دفاع و وقت کشی کردن تاشوف به پایان خواهد رسید و این هم حرکات اضافی برای تلف دادن وقت اساسی. به همین ترتیب مرحله نهایی وزن 79 کیلوگرم آن ورزشگری که با لباس‌های سرخ بود محمد اقبال تاشوف سزاوار جای اول شد و تویچیبک شریپوف باشد برنده نشان نقره گردید. نوارهای سوز کرده شده را ببینیم از زاویه های گوناگون به این شکل و به این روش هنر خود را به نمایش گذاشتند این ورزشگران در برابر همدیگر. ببینید سمت چپ راست به هر دو جانب اجرای اصول کرد تاشوف محمد اقبال. به همین ترتیب برنده موقع اول شد. یادآور میشوم که فیروز مومینوف و همچنین دودربیکوف عبدالقیوم 2 جای سوم را با هم دیدند. تویچیبک شریپوف مدال نقره گرفت و تاشوف محمد اقبال برنده نشان طلا و عنوان چمپیونی را به دست آورد. اکنون رقابت ورزشگران دسته وزن تا 98 کیلوگرم را تماشا میکنیم دوستان عزیز، جایی که رستم تیلویف با لباسهای سرخ است روی تصویر نزدیک و حریف او باشد ابوبکر کمالوف. این ورزشگری که با لباسهای کبود هست. خاطر رسان میکنم که از دسته دوشنبه 1 رستم تیلویف ورزشگری که 34 سال دارد و ابوبکر کمالوف باشد از دسته کمیته امنیت ملی جمهوری تاجیکستان. کمالوف ابوبکر ورزشگری 27 ساله است. 2 ورزشگری که در رقابت‌های گذشته از همدیگر شناخت خوب دارند و ببینیم این بار چه اتفاق خواهد افتاد. همانطور که می‌دانیم در سامبو و در همان لحظه های اول ببینید یک رقابت بسیار جالبه، چون اداره همون مرحله قپیدن بسیار موافق بود برایش و داشتن یا همون سمت هایی که بسیار موافق بود برای کنترل یا اداره حریف بر جانب رستم تیلویف مساعد بود و از همین لحظه یا امکانیت توانست ثمرناک استفاده کند و 4 امتیاز گرفت. این
акнун яке аз қадамҳои устувор барои Рустам Тилоев барои расидани боз як нишони тиллои дигар барои ҳамтимонаш аз дастаи Душанбе 1 ва ба ин васила дастбарарони самбочиёни тими дастаи Душанбе 1 метавонанд дар феҳристи медалистон худро бар садри ҷадвал бирасонанд. Дар самбо иҷрои усулҳои басони партоб, нигаҳдорӣ ё ҳамон идораи ҳариф ба пушт роиҷ ҳаст ва буғӣ кардан дар самбо роиҷ нест дар ҳамин самбои маъмулӣ ё варзишӣ. ҳамонтар ки чанд лаҳза қабл ба назар мерасид ки ин амал аз сӯи Абубакр Камолов дар ҳоли рух додан буд. маротибаи дигар низ барои аз пой чанг андохтан Рустам Тилоев буд. ҷаҳду талош кард вале муваффақ нашуд. ҳариф аз пой дароварда шуд вале агарчи амали ӯ ба сифати варзишгари фаъол дар ин ҷо вонамуд кунад ҳунару истеъдоди ӯро, вале бо ин вуҷуд доварон як маротибаи дигар дар мавриди амалкарди ӯ қазоват хоҳанд кард ва баъдан агар ҳунару истеъдоди ӯ нисбат ба ҳарифаш фарқкунанда бошад, пас эҳтимол дорад ки варзишгарон дар идомаи рақобат мураббиён дақиқан дар мавриди фаъол будани ӯ қазоват кунанд ва ба ӯ як имтиёз. Вале ин ҳанӯз анҷоми кор нест. Як алуқи маъмулӣ ва боз ҳам ҳамон фишор бар зидди ҳамлаи ҳариф аз сӯи Рустам Тилоев ва фандҳои дарднок аз даст ва пой дар самбо роиҷ ҳаст. ҳамонтар ки медонем варзишгарони хушшанс ё ҳамон бо истеъдод метавонанд ки дар айни кор дар замин ҳам аз ҳамин равишҳои дарднок аз пой ва аз даст ҳам истифода кунанд ва дар таносуби ғолибият ин рукунҳо низ яке аз нақшҳои муассир бозӣ хоҳад кард. ва дар идомаи рақобат ки бештар аз 2 дақиқаи вақти асосии пушти сар шудааст, дӯстони азиз, ҳамонтар ки мебинем ҳамон ноб пешсафӣ бар ҷониби Рустам Тилоев ҳаст. Рустам Тилоев ки синни бузургтар дорад нисбат ба ҳариф, ҳудуд 12 сол ва як амалкарди ҷаззоби дигар партоби маъмулӣ ҳалук аз қисмати беруни пои ҳариф ва ба ҳамин васила ин ҳам имтиёзоти комил қабл аз анҷоми вақти асосӣ ё пирӯзии комил ва ба таъбири ровии болои ҳамин майдон ғалабаи соф бар Рустам Тилоев насиб шуд. ин варзишгари бо таҷриба бори дигар қудрату тавони худро ба рӯи ҳариф кашид. наворҳои суст кардашударо бубинем. ба ин лаҳза ҳамон амалкарди охир рақам хӯрд, дӯстони азиз, ва Рустам Тилоев тавонист ки ба ин шева ба ин равиши ҷаззоб бубинед чӣ гуна ҳам аз пой қапид аз дасти ҳариф ки омилҳои муваффақияти ӯ дар ин рақобат буданд. маросими тақдими ҷоизаҳо аст, дӯстони азиз, ба варзишгароне ки дар дастаи вазни то 98 килограмм имрӯз дар марҳилаи ниҳоии рақобатҳо ҳунару истеъдоди худро ба намоиш гузоштанд. ёдовар мешавем ки 2 ҷои сеюмро Орзу Эмомов аз дастаи Хатлон 2 ва ҳамчунин Саида Кобир Набиев аз дастаи Душанбе 1 бо ҳам диданд. Хайрулло Назиёв яке аз аввалин ҷудокорони тоҷик, устоди хизматнишондодаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ва устоди варзиши собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ ба ғолибон тақдим мекунанд. ёдовар мешавем ки медали нуқраи рақобатҳоро Абубакр Камолов ба даст овард ва медали тиллоро бошад Рустам Тилоев, дастпарвари тими варзиши дастаи Душанбе 1. акнун дӯстони азиз, рақобати охири гузориши мо манзури шумо мегардад миёни сангин вазнҳо, ҷое ки Шариф
назриев дар баробари абдулҳамид муҳибов рақобат мекунанд. дӯстони азиз, шариф назриев он варзишгаре ки бо либосҳои сурх ва абдулҳамид муҳибов бо либосҳои кабуд ҳаст. ва мо ҳунару истеъдоди шариф назриевро дар рақобатҳои сатҳи байналмилалӣ дар гӯштини ҷудо ҳам мушоҳида кардем. дар як рақобати наврасон тавониста буд ки дар мусобиқоти барунмарзӣ ё хориҷ аз кишвар дурахшон зоҳир шавад ва дар ҳамон лаҳзаҳои аввал бубинед усулҳои ҳамон ҳалуки маъмулии пешпойро ба маврид истифода мекунад. яъне як техника ё реаксияи бисёр хуби иҷрои усулҳои саропо дорад ва ҳамин сареият ки дар инҷо ба назар мерасад як имтиёз ба шарифҷон назриев ва муҳибулло бошад. акнун рӯ ба таназзул ё рӯ ба бохт дорад, вале ҳанӯз фурсат то анҷоми вақти асосӣ хеле зиёд аст. аз сӯи доварон низ ҳар як ҳаракат, ҳар як ҷузъиёти кӯчаке ки барои фаъол будани яке аз варзишгарон сабаб мешавад, ёдовар мешавад ки худи доварони болои гилем ва ҳамчунин доварони канорӣ ҳам бо таваҷҷӯҳ ва диққати махсус ба ҳамин самт кӯшиш мекунанд то ҳеҷ тарафгирие рӯй надиҳад ва ҳақ ба ҳақдор бирасад. муҳибов агарчи нисбатан қомати пасттар дорад, вале дар бахшҳои дифоъ хеле хуб зоҳир мешавад. ҳамон сареият ё суръати баланде ки дар фануни саропо аз сӯи шарифҷон назриев ба назар мерасид, ӯ ба ҳамон равиш аллакай як имтиёз гирифт, вале дар қисматҳои баъдӣ якам ақибнишинӣ дорад ва ин барои варзишгаре ки дар саҳнаи рақобатҳои ҷумҳурӣ низ иддаои ғолибият ва дурахшандагӣ дорад, бояд қаноатбахш набошад, чунки аз шарифҷон мо иҷрои ана ҳамин гуна усулҳои маъмулӣ ва ҷаззобу диданиро интизор ҳастем, чун сангин вазнҳо дар ҳоле маҳбубият пайдо мекунанд дар миёни омма ки ҳамон иҷрои фунун ё ҳамон усулҳои маъмул ва ҷаззобу диданиро бисёр зебо ва диданӣ иҷро кунанд ки худи ҳаводорони гӯштини самбо низ аз иҷрои ҳамон усулҳои варзишгарон ҳаловат баранд. ва имтиёзот ҳам дар самбо ёдовар мешавем ки аз сифати партофтҳо ва нигоҳдорӣ сахтбастагӣ дорад. 4 имтиёз ин аввал аз ҳама барои партоби ҳариф бо пушт, бо суқути муҳофиз, яъне ҳарифро дар ҳоле ки дар ҳамла ҳаст, ҳарифро манъ карда ва баъдан яъне иҷрои усул кардан. ва барои усуле ки иҷро мешавад, яъне барои партоби ҳариф бидуни афтодан аз ҳамлакунанда, дар ҳоле ки ҳамлакунанда худи ӯ низ дар ҳоли ҳуҷум ҳаст, дар ҳоли иҷрои усул аст ва бидуни оне ки худат яъне варзишгаре ки 4 имтиёз мегирад, бидуни оне ки худи ӯ замин бихӯрад, ӯ ҳарифро партоб мекунад ва ба ин ҳам 4 имтиёз гузошта мешавад ва ба муддати 20 сония нигоҳ доштани ҳариф ба тахтапӯш низ ин 20 сония 4 имтиёзи дигар дорад. 1 дақиқаю 10 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ мо боқӣ мондааст дар рақобати
Шарифҷон Назриёв ва иҷрои усул аз масофаи дур агарчи муваффақиятомез набуд, вале барои Шарифҷон метавонист як навъ фаъол будани ӯро вонамуд. дар сонияҳои поёнӣ камтар аз 1 дақиқае ки боқӣ мондааст, ҳудуди 38 дақиқа, барои Шарифҷон Назриёв ҳамон як имтиёзе ки ба даст овардааст кофӣ хоҳад буд ва гуфтем аз лиҳози оне ки сифати имтиёзҳо агар дар сурати баробарии холҳо яъне фарқкунанда бошад, пас варзишгаре ки имтиёзи ба даст овардааш бо сифати хубтар ҳаст, пас ӯ афзалият дониста хоҳад шуд. Боз ҳам як ҳамла барои аз пои ҳариф чанг андохтан буд аз сӯи Шарифҷон, вале чун ба назар мерасад ин амали ӯ ҳам ба муваффақият наздик набуд ва иҷрои усул мекунад ҳамон равише ки як имтиёз барои Шарифҷон ба армуғон оварда буд, ҳамин тартиб як имтиёзи дигар мекунад, фосиларо бар 2-0 мерасонад ва 10 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ ва бо 2 хол барои партоб бар ҳамон самти рост, чун варзишгари росткор аст Шарифҷон Назриёв ва метавонад ки ба ҳамин самт бештар иҷрои усул кунад ва чун сонияҳои поёнӣ боқӣ монда буд ва Назриёв Шариф тавонист ҳамин 2 имтиёзе ки ба даст овард то лаҳзаҳои поёнӣ ҳифз кунад ва ба ҳамин тартиб дар ин рақобат пирӯзӣ ба даст биёрад. довари марказ низ дасти ӯро ба сифати пирӯз боло мебардорад ва ёдовар мешавем ки Муҳибов Ҳабибулло низ дар ин рақобат дар марҳилаи ба даст овардани нишони тилло хеле ҷаҳду талош кард ва ҳамин буд ҳамон ҷузъиёти муваффақияти Шарифҷон Назриёв ва ба ин сарият ва суръати баланд дар лаҳзаҳои аввал бубинед чӣ фани зебоеро иҷро кард ва ба ҳамин тартиб ӯ барандаи нишони тилло шуд. дӯстони азиз, ва тӯҳфаҳоро тақдим мекунад Сарахон Имомов ба ғолибони дастаи вазни ба изофаи 98 килограмм ва ҳамчунин Маҳмуди Абдулло. Шарифҷон Назриёв маротибаи дуюм дар ин мусобиқот барандаи нишони тилло шуд. Муҳибов Ҳабибулло барандаи нишони нуқра гардид ва ин ҳам дастанд дар корони мусобиқот дар як расми таърихӣ дар канори ғолибон. Ва дар миёни даставӣ бошад, дастаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон зинаи якумро ишғол кард, дастаи Душанбе 1 зинаи дуюм ва дастаи Душанбе 2 зинаи сеюм. ҳамин тартиб гузориши мо ҳаст. ҷараёни ин рақобатҳо ба анҷом мерасад. банда Каримхон Бегматов дар таҳияи намоиш саҳм доштам. хайр.